Бародару хоҳари азиз, фаромӯш накун, ки интернет ва шабакаҳои иҷтимоӣ барои ту фитна аст, яъне озмоиш ва имтиҳон аст, чунки дар он ҳам корҳои гуноҳ ва ҳам корҳои савоб хеле осон аст. Як класс ё лайк мондани ту дар зери расму наворҳое, ки Аллоҳ аз он розӣ нест, худат ва ҳазорон нафарро ба гуноҳ мекашонад ва гуноҳи он то замоне ки ҳаст ва дигарон онро паҳн мекунанд, ҳатто баъди мурданат ҳам дар номаи аъмолат сабт мешавад. Ва инчунин метавонад як класс ё лайк мондани ту ҳазорон нафарро дар кори савоб шарик гардонад ва ҳатто баъди маргат ҳам дар номаи аъмолат савоб касб намояд. Инро ман намегӯям, инро Худованд дар ояи 12 сураи Ёсин мефармояд. Бародару хоҳари азизам, пеш аз он ки мусиқӣ, расму наворҳои занону мардони нимбараҳна ва лучро ба касе мефиристӣ ва ё дар шабакаҳо паҳн мекунӣ, ин сухани Аллоҳро хуб ба ёд дошта бош. Худованд мефармояд: астаизу биллаҳ, инна наҳну нуҳйи лмавта ва нактубу ма қаддаму ва атҳораҳум ва кулла шайин аҳсайнаҳу фи имамин мубин. Яқинан моем, ки мурдагонро зинда мекунем ва он чиро аз амалҳои неку бад, ки аз пеш фиристодаанд, ва осорашонро менависем ва ҳамаи чизро дар китоби равшангар, яъне Лавҳи Маҳфуз, шумор кардаем. Сураи Ёсин, ояти 12. Осори ҳар чизе, ки дар шабакаҳо паҳн мекунӣ, баъди марг ҳам боқӣ мемонад ва савобу гуноҳи он дар номаи аъмол сабт мешавад. Пас пеш аз он ки расму навор ё сабтҳои овозу дигар чизҳоро бо класс ё лайк монданат паҳн мекунӣ ва ё ба касе мефиристӣ, ин сухани Аллоҳро хуб ба ёд дошта бош. Коре накун, ки баъд аз маргат ҳам дар номаи аъмолат гуноҳ сабт шавад. Паноҳ ба Худованд. Вассаламу ала ман иттабаа алҳуда. بر بگرد ای طالب حق سوی راه مصطفی، سوی قرآن و کتاب و سوی احکام خدا. بر حذر باش ای جوان از فتنه های دشمنان، نیست بهتر از سلاح علم و دانش در جهان. پاک کن گرد و غبار از روی قرآن مجید، تا پس از شام جهالت روشن.